моноблок барои бозӣ нест. Моноблок хати шумо мисол корои офисинтона салона карда метавонед. Масол бачаҳое ки мисол Вайлберес, Азон ҳамин корро мекунед, именно барои шумо ҳамин чиз мешавад. Дӯстон салому алайкум. Рӯзи ҳамагитон бахайр бошад. Хуб нигоҳ кунед. Боз якта компютери моноблок овардем. Барои як заказ дохад амироди калаш мон нишон метем чӣ хела неста. И шояд чизе автоматон ки компютер домашний, lekin hamma i dardini як блок худшад. Дар комплекти чӣ ҳастай? Кабел худаш. Ин хел бо ҷада мебура худаш, ин хел паст моноблок худаш. Так орик барои мушта, блок барои зарядник. Та ин тарафоне ана ин компютер худаш. Ин моноблок. Опа, чи болтуш галти. Аз ётиш дайда значи. Кадам болти ётиш дай галти. Хоп. Ана я оз яки ҷа мемонем. Худо хоҳад устишам болти ётиш ёбем. Болти ётишам доктем. Болти ётиш навера ини яй. Озе ини бочиша дайда сахт мекунем. Дагада гуфти гапо. Ини компютер домашний пешина, мисол домашний ки давой махам барашам сайрат кардем. Компютер бул монитор, блок и кабел, пабел ҳама чизош ҳамино. Аҳвози бошад нигоҳ ки монитори марам кариб ки равшаши намои як раис нишон шида. Я галси ҳамин монитор де. Ана ки галси монитор я бурам ки. Шураҷоя таътиёкати. Хоб. Ози бошад на нигоҳ ки ин монитор ин сахт мекунем почокша. Нигоҳ кунед ҷои USB дар қисмати пӯшан ҷои 4 та USB дорад. Ҷои ни масалан HDMI, ду намуд HDMI ҳам стари, ҳам нав. Ини ҷои антенна, дар инҷа ҷои барои интернет подключить мешавад. Ози бошад так. Опа. Опа, почокша сахт кард. Ана бошад моноблок. Моноблок то чиро мегам? Моноблок ҳаморо мегӯям ки ҳама чизеш яъне ки ҳамон блоки калон обки дар дохили ҳамин монитор ҷо кардаган. Баъд ин қисмата. Ин қисмата ҷо кардаган ҳамора. Процессорша, кулерша, пулерша, колонкошам даже дар инҷа ҷо кардаган. Ва ин инҷа боша бо компютер моноблок худаш. Ҳам монитор, ҳам процессор чизош ҳама дар ҳамин хича. Ишоз мегирем гиронш мекунем. Ин ҳама чизш дар комплекти худаш мебурояд. Компания Smart Type ва ёки клавиатураш мебурояд. Ин клавиатураи хичай. Клавиатураш дар комплекти худаш мебурояд. Клавиатураи сафед, чотка, караи мушкам дорад. Фақат хай клавиатура мушкуш хаба қувват набудааст. Ин хай ради дополнительный мондаша ҳама чизша мондааст. Лекин мисол агар ки шумо хоҳед ки бо клавиатура мушка адона барои худтон харид, пожалуйста. Ну, так чам дорад дар комплекти. Шумо ҷая моноблога дар комплекти свет включат мекунам. Шумо дар ям нишон мекунед, чӣ кор мекунад. И баъд дарси бохад шумо худо хоҳад чам мекунед. Хоб, ҷоши ҷои заряд гардани опа. Ёкин свободно даст мегириша. Оба чӣ ҷои дар ноки куҷо шид? Ман наёфтестам. Ти деси брат? Ҷои заряд монаша. Ами ҷойшон уша. Бача. Шарманда кардем ку. Ин барои чия? Родезен шинори хеле гуфта. Ин барои блоки пешина. Ана инҷо боша инро даи сахт мекунем ҳозир. Инро даи сахт мекунем ам зарядникаш. Хоб. Хоб, ана ки кабела боша дар ҷои даромаки видео дорад. Ҳаминҷада. Поёнда ина. Ёз амоша сахт кардем. Гирон шид. Як, ду, рафтем. Гирон шид. Ҳозир ҷо кард. Опа. Экранаш Full HD ай. Экранаш Full HD ай. Процессори и бошад Intel ай. Процессори Intel Core i5. Core i5 ва уша албатта Windows аги тайёр. Ҳамаш тайёр ай. Фақат мегирӣ ки истифодаш мебарӣ. Хоб, моноблок барои бозӣ нест. Моноблок хати шумо мисол корои офисинтона салона карда метавонед. Масол бачаҳое ки мисол Вайлберес, Азон ҳамин корро мекунед, именно барои шумо ҳамин чиз мешавад. Мисол Яндекс, Word, корои офисни, Microsoft ҳамаша ба ин як моноблок карда метавонед ва нархи буҷет меояд албатта.
нархи моноблок бошад 8,256 яъне ки оперативаи 8,256 памятчи бошад дар магазини мо дани мамин 24000 рубл аст. 8,256 24000 рубл моноблок ҳамихи комплектси ҳамин чизо ҳамаш дорад. чизе ки навзад пештон кушодом ҳамин чиз ҳамаша дорад. ина кориша мебурем, ина ҳозира мемонам сайдин мекунамш. Так, кориша буровардем, сайдиниш кардем. 24000 рублда 8,256 бо ира 512 гигабайташ ҳам ҳастай. 512 гигабайташ бошад, нархи вайш бошад 26000 рубл. яъне ки 2000 рубл фарқ мекунад. ихтиёр дада чи ба ихтиёр кадомша вибр мекунад худаш гуфти гапо. ина моноблок ҳозир ина коркиниша мекунад. қад шумо нишон метавонед ки процессора ҳамаша шумоқтон бинед. Ки кор мекунад, чӣ кор намекунад. опа. ина ишам сайдини кадом як клавиатура мишкаш ҳамаш кор кестай. خب پلونکه توضیح میکنه خدا خواهد بعد کلی خبر پلونکه شده میکنه یعنی اوکی اینا کورکینش اول بیان اینا پروسسورش نشون تو میتیم. خب мой компьютер дромаде свойства я свойства Intel Core i5 ва 260 ГГц кор мекунад. 8 ГБ оперативной памяти 64 разрядный оперативный система дорад x64 хатиха ва ки Windows хатом мегӯянд. но Windows 10 задаги ва инҷа метавонем ки мисол бинем диспетчерша ку бинем ку чӣ характеристика дорад инҷа. ина нигоҳ кунед 4 та процессор масалан 4x ай Core i5 гуфтасем ҳамхи аст. ина мониторш боша 1200 ба 768 60 ГГц экрани ҳами чиз 60 ГГц ай. ман худам тоқа ман монитори худаш тоқара ҳамантар ки нашумо нишондам ҳамора ман худаш тоқара 32000 рубл харидаям. ини монитор компьютер ҳама функсия дاره ин худаш дорад ва основной барои корои офисни пешниҳод шудагӣ ва метавонем ки ҳамин бигирем свободно истифода дар корои офисҳо мисол гуфтасам бо бачаҳое ки Wildberries Azon ҳам хеле кор сар кор мегӯянд ҳамино дорад ва бачаҳое ки мисол дар ҷои коршон мемонанд ин кор мекунанд. масалан сабои ранги ноутбук бардошта гашта намешавад ба ҳамин ҳисоб метавонем ки ҳам хеле ира дар хонатон агар офис дошта бошем дар офисон ҳам хеле зоре бибинем истифода барем чотка ибадай. шо масалан ягон перехани ки дига дабар мекунем инҷада как USB дабараш мемонӣ свободно хорота буд кардан мебинӣ. колонка худаш дар дохилаш автоматики дорад. вот как обычно мисол на Wi-Fi да подключать мешавад. ноз Wi-Fi добавить мекунам. шуморо я бор бинем. так Wi-Fi дози подключаеш мекунам. так Умедҷон 28 опа. хоб так Умедҷон 28 и устал телефона. на Wi-Fi подключить кардем. як авра интернет медонем. дар интернет ҳам метавонем ки свободно бинем чӣ кор мекунад чӣ кор намекунад. автоматики загрузка рафтасай. хоб завершит без выхода. так ина инҷа менависем YouTube, чтобы шуморо фаҳмотар бошад медорем инҷа YouTube медорем YouTube. ну без разницы. так давайте ай интернет доста интернети мукамтар интернети домашний кабельный нескози кабели бошад бигӯем ки ҳой вообще буда. хоб ина Умедҷон техноблок даже Умедҷон нависем ҷи техноблокшо буровардасай. худо ба ҳамаш рӯи дастгири шумо. хоб ина бошад ина метавонем ки бинед кайси экранам оз нишонтон метиҳам. хоб ина Умедҷон видеои последний мо нишонтон тиҳам. ина 15 Pro Max нигоҳ кунед. даже колонкашам худаш дардараш ҳаст. кайсаша дестан 4К свободно нишон метиҳад. ин видеои мо 4К саханиш нагиёбад. ина 4К-ро мози худо хоҳад якта нишонтон метиҳам чӣ кор мекунад. монитора коркиниша мисол ҷиканта четыре барои чӣ нафондеста медем барои чӣ экран 4К падаш ёд намекунад. видео 4К лекин экран 4К нест.
یکن چی که قبول نمیکنم اگر کم خیلی کامپیوتری داشتین که ما بلوک پوین کامپیوتر خیلی دقیقتون شد به ما زکاس کن دستک و به همه شهرهای روسیه و تاجیکستان داره نقشه باری که گفتم یک زرمتون 24000 روبل 256 گیگابایتش 128 گیگابایتش باشه 512 تاش باشه 26000 روبل در این رقم‌های واتساپ مراجعه میکن اپراتور زکاسون قبول میکنن خدمت کن تا دیدار Следующая станция Бутырская. вақте ки шумо дар стансияи Бутырская мерасед вахиди сеюм ва чорум ба берун мебуроед. Вахиди сеюм ва чорум шуморо ба тарафи торгови центр зелёни раҳнамоӣ мекард. Лесница полни ба боло мебуроед ва тарафи дасти чап гардиш мекунед. Дар инҷа бошад сеюм ва чорум вахид нишон дага шумо тарафи вахиди чорум ба берун мебуроед ва гардиш мекунед. Баъди гардиш карданатон шумо аллакай торгови центр зелёниро мебинед ва дохили торгови центр зелёни кишиден шуморо магазини Реалфон пешвоз мегирад. Марҳамат дар омода харидтонро ба анҷом расонед. Омодаи шуморо интизорем.